ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонен ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акаи ғулом ва акаи умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занен. шаби гузашта мо дар Telegram канал ва дар Instagram худ наворе гузоштем ки дар он чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера дар сар тоқии тоҷикӣ дорад ва ҳозир боша мо ба шумо таърихи ин тоқиро мегӯем. як шахс аз Тоҷикистон, мухлиси ашадии Чарлз Оливера, Шон Омели ва ринг анонсери UFC Брюс Баффер будааст ва ӯ аз Тоҷикистон ба Абу-Даби барои тамошои турнири UFC 280 ва ҳамчунин хостааст ки бо ин се нафар вохӯра ва барои онҳо аз Тоҷикистон тӯҳфа овардааст. чӣ хеле ки худи ҳамон шахс гуфтааст, барои Чарлз Оливера тоқӣ, барои Шон Омели костюм, а барои Брюс Баффер боша чала ва гарданбанди тиллоӣ овардааст. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем ӯ тӯҳфаи худро ба Оливера дода тавонистааст. акнун боз ду тӯҳфаи худро ба Брюс Баффер ва Шон Омели нияти додан дорад. дӯстон, барои якум шуда чунин наворҳоро дидан, дар Telegram канал ва дар Instagram мо обуна шавен. чунин наворҳо аввал дар он ҷо мебароянд ва баъд дар YouTube канали мо. ссилкаи Instagram ва Telegram мо дар описани видео. ҳатман обуна шавен. мо боша мегзарем ба дигар хабарҳо. варзигари бебохти тоҷик Самандар Муродов ва рақиби дар пеш истодаи ӯ Жиян Сикуэра аллакай дар Абу-Даби қарор доранд ва маросими аксбардорӣ ва вазнкамкунӣ гузаронида истодаанд. агар ки ҳардуи варзигаро вазни даркориро карда ба муҳориба баромада тавонанд, пас ғолиби муҳорибаи онҳо шартнома бо ташкилоти UFC мегирад. бояд гуфт ки муҳорибаи онҳо рӯзи 23 октябр дар Абу-Даби баргузор мегардад, дар майдоне ки турнири UFC 280 баргузор мегардад. яъне дӯстон, аввал турнири UFC 280 баргузор мегардад ва баъд ба анҷом мерасад. баъдан турнири Raw to UFC баргузор мегардад ва эҳтимоли калон аст ки президенти UFC Дана Вайт ин турнирро дар якум қатор нишаста тамошо мекунад ва ба ғолиби ин муҳорибаҳо шартнома бо UFC медиҳад. мо боша ба Самандар дар вазнкамкунӣ ва дар муҳориба муваффақият хоҳонем ва ба ӯ ғалабаи дурахшони беосеб орзумандем. президенти UFC Дана Вайт гуфт ки ғолибони муҳорибаи Ислам Махачев зидди Чарлз Оливера ва Пётр Ян зидди Шон Омелиро чӣ интизор аст? ғолиби муҳорибаи Чарлз Оливера ва Ислам Махачев чемпиони вазни сабук мешавад ва дар муҳорибаи навбатии худ бо чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский вомехӯрад. ғолиби муҳорибаи Пётр Ян ва Шон Омели боша соҳиби муҳорибаи унвонӣ мешавад ва бо ғолиби муҳорибаи Алҷеймин Стерлинг ва TJ Dillashaw меҷангад, гуфтааст Вайт. яъне дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмидем ва чӣ хеле ки мо дар наворҳои гузашта гуфта будем, ғолиби муҳорибаи Бенил Дарюш ва Матеуш Гамрод метавонанд ки довталаб барои камарбанд нашаванд. ва чӣ хеле ки мебинем, Дана Вайт гуфт ки довталаб ин Александр Волкановский аст ва ӯ бо ғолиби муҳорибаи Ислам ва Оливера меҷангад. ғолиби муҳорибаи Пётр Ян ва Шон Омели боша бо чемпион ва чемпиони вазни 61 кг рӯзи 22 октябр муайян мешавад, чунки ҳам Пётр Ян зидди Шон Омели ва ҳам Алҷеймин Стерлинг зидди TJ Dillashaw дар як турнир дар турнири UFC 280 муҳориба мегзаронанд. дӯстон, оиди турнири UFC 280 кай дар куҷо ва соати чанд баргузор мегардад ва чӣ гуна тамошо карда мешавад, мо навор мекунем, хавотир нашавен. ҳозир барои чунин навор барвақттар аст, чунки дар пеш моро пресс-конференсия ва маросими вазнкамкунӣ интизор аст. маълум нест ки киҳо вазни даркориро карда метавонанд ва чӣ гап мешавад. барои ҳамин хавотир нашавен. мо пеш аз турнир ҳамаи чизро пешкаш шумо мекунем. шумо боша дар канали мо обуна шавен, то ин ки аз ҳама хабарҳои нав бохабар бошен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.